онҳоро ҳамчун агенти хориҷӣ ё ҷосуси хориҷӣ мегӯянд. ҳамон кас маро ҳамчун номзад пешниҳод карданд. барои шумо 24 соат оё кифоя аст? Шарт нест ки маҳз дар ташкилоти ҷамъиятӣ кор кунем. ҷаҳони боз яке аз муассиртарин барномаҳои мубодилавии ҳукумати иёлоти муттаҳидаи амрико ба шумор рафта, ки барои кишварҳои пасошӯравӣ пешбинӣ шудааст. барнома ба зиёда аз 29 000 роҳбарони кунунӣ ва оянда аз Озарбойҷону Гурҷистон, Қазоқистону Қирғизистон, Молдова, Русия, Украина ва Тоҷикистон имкон дода, ки бо аъзоёни Конгресс ва ҳазорҳо лидерони амрикоӣ мулоқот ва мубодилаи таҷриба намоянд. салом шунавандаи азиз, бо шумо ҳастам Муҳайё Нозимова, журналист ва муаллифи Зира Медиа, ва ин нашри 3-юми подкасти дар орзуи амрико аст, ки он бахшида шудааст ба барномаи мубодилавие бо номи ҷаҳони боз. дар ҳар як нашри ин подкаст мо дар бораи таҷрибаи нафароне, ки дар барномаҳои мубодилавии ҳукумати амрико ба ин кишвар сафар кардаву баъдан донишу таҷрибаи андӯхтаи худро баъди бозгашт ба Тоҷикистон татбиқ намуданд, хоҳем гуфт. дар нашри навбатӣ хатмкардаи барномаи Open World ё худ ҷаҳони боз муаллифи блоги омӯзишии Алифбо Рустам Гулов иштирок дорад. чаро ҷаҳони боз? ба ин барнома кӣ ва чӣ тавр шомил шуда метавонад? барнома ба худи Рустам чӣ ҷаҳонеро боз кард? ба ин ва дигар суолҳо ба мо посух хоҳад гуфт Рустам Гулов. рустам, нахуст дар бораи худи барнома маълумот медодед, яъне он чӣ гуна барнома аст ва чанд муддат давом мекунад? Салом алейкум. Барномаи амрикоӣ аст, яъне ҳукумати амрико, ки ба нафарони фаъолони ҷамъиятӣ равона карда шудааст, ба хабарнигорон, ба кормандони ташкилотҳои ҷамъиятӣ. Он вақте ки ман рафтам, ман намояндаи ҳамчун ташкилоти ҷамъиятӣ он ҷо сафар карда будам ва худи барнома тахминан 10-12 рӯз ё 2 ҳафта давом мекунад, ки дар давоми ҳамин муддат вобаста ба мавзӯе ки шумо меравед, вобаста ба ҳамон вохӯриҳои гуногун ташкил мекунанд. агар ки вай бо расонаҳо, бо журналистика алоқаманд бошад, албатта ки шумо ба расонаҳои маҳаллии амрико чӣ мекунед, ташриф меоваред. агар ки бо кори ҷамъиятиву бо кори давлатӣ алоқамандӣ бошад, пас ба муассисаҳои давлатӣ вобаста ба мавзӯъ, албатта ки ба ҳар гуна муассисаву ташкилотҳо ташриф меоред ва аз таҷрибаи онҳо шинос мешавед. соли навбатиам тарзи ба ин барнома шомил шудан аст, яъне он озмун аст ё ягон шакли дигар? озмун баъд мешавад ба шарте ки он ҳам бо иштироки новобастаи шумо не, чунки шумо то вай бояд ки дар ҳаёти ҷамъиятӣ фаъол шуда бошед. Яъне ман дар он замон аъзои шӯрои ҷамъиятӣ оид ба реформа милитсия будам, дар ташкилоти ҷамъиятӣ кор мекардам ва дар яке аз вохӯриҳо яке аз намояндагони сафорат вақте ки хеле мебинанд ки ман ҳаракат мекунам кори худамро дуруст иҷро кунам, гӯем, баъд ман фаҳмидам ки ҳамон кас маро ҳамчун номзад пешниҳод карданд аз номи худашон. Он кас коргари сафорати амрико ҳастанд ва чӣ хеле ки фаҳмидам, онҳо нигоҳ мекунанд ки чӣ хел рафтор мекунад, ки то чӣ гуна арзишҳои ҳамин демокративу оид ба ҳуқуқи инсону ҳамин арзишҳои муосирро пайгирӣ мекунаду онҳоро эҳтиром мегузорад ва вобаста ба ҳамин пас онҳо метавонанд ки номзадии ҳамин нафарро пешниҳод кунанд. пас аз он ки номзадиятон гузашт, баъд бо шумо дар тамос мешаванд, мепурсанд ки шояд рафтан мехоҳ ё не. ин то ҷои ман медонам. дар дохил чӣ гуна ҷараён аст, ман хабар надорам рости гап. сафари шумо чанд муддат давом кард ва шумо дар ин муддат чӣ чизи наверо аз худ кардед? пеш аз ҳама вобаста ба мавзӯъ бахшида ба андозбандӣ ва чӣ гуна ҳукумат метавонад ки онро самаранок истифода барад, ин маблағҳоро ба ҳам бахшида шуда буд. барои ин бисёртар мо ба мақомотҳои давлатӣ сафар кардем, ташриф овардем. аниқтараш ба донишгоҳи маҳаллӣ буд, ба беморхона ва мактаби маҳаллӣ буд, ки аз ҳисоби бюҷети маҳаллӣ онҳо маблағгузорӣ мешаванд ва пеш аз ҳама новобаста ба самаранок истифода бурдани ҳамин маблағҳое ки ҷудо мешаванд ва аз ҷамъият онҳо ҷамъ карда мешаванд, ба ҳамин чиз бахшида шуда ва барои ман хеле писанд омад чӣ гуна ҳамин низомро онҳо сохтагӣ ҳастанд. яъне он ки
шумо медонед ки ҳар як дирами шумо, ҳар як сенти шумо ба куҷо меравад ҳамчун андозсупоранда, чунки андозҳо новобаста мақсадноканд. Яъне ихел набуд ки гӯем аз ҳисоби андозҳои ҳар гуна ҷамъ мешаваду маблағ, баъд ягон баъд чизи ҳукумати маҳаллӣ хоҳад ба ҳамон чиз масраф мекунад. Не, масалан унҷо буд ба мо чунин фаҳмонданд ки ҳаст андози маҳаллӣ барои нигоҳбини фарз кардем ҳамон госпитал, беморхона, ҳаст андоз барои як маблағи муайян барои мактаб ҷудо мешавад, барои донишгоҳи маҳаллии муниципалӣ ҷудо мешавад. Яъне новобаста ба он ки шаҳрвандон андоз месупоранд, новобаста аз ҳаҷми андоз, онҳо медонанд ки кадом сендаш ба куҷо меравад, ба кадом нигоҳбини кадом муассиса ва ба ғайр аз ин маълум гашт ки бисёре аз вазифаҳое ки мақомдорони маҳаллӣ онро ишғол мекунанд, вазифаи интихоботӣ аст. Яъне фарз кардем роҳбари мақомоти андози маҳаллӣ интихобӣ аст. ӯро ҳеҷ кас дар онҷо ба вазифа ӯро таъин намекунанд. Ӯ дар интихобот иштирок мекунад ва мардуми маҳаллӣ ӯро интихоб мекунад ва аз ҳамин сабаб вай бисёртар барои фоидаи мардуми маҳаллӣ кор мекунад. Ҳаракат мекунад ки ҳамон андозҳо шаффофона ҷамъоварӣ шаванд ва шаффофона ба мақсаднос истифода шаванд. Шерифи маҳаллӣ интихобӣ аст. Яъне қариб ки ҳамаи вазифаҳои муҳим ҳамаи онҳо интихобианд. Ин ҳам яке аз бардоштҳои ман буд ки нишон ба фикри ман хеле хуб аст ки агар мехел вазифаҳо интихобӣ шаванд дар ҳама ҷо. Сафари мо соли 2015 буд. Дар охирҳои моҳи феврал тахминан 12-14 рӯз давом кард. Бо назардошти парвоз ба он тараф, парвоз бо баръакс. Ва тахминан як 10 рӯз новобаста дар худи Амрико будем ва ба штати Техас сафар карда будем. Рустам, бисёриҳо баронанд ки нафароне ки дар ташкилотҳои хориҷӣ кор мекунанд ё бо ташкилотҳои хориҷӣ ҳамкор дорану тибқи дархости онҳо ба кишварҳои хориҷа сафар мекунанд, онҳоро ҳамчун агенти хориҷӣ ё ҷосуси хориҷӣ мегӯянд. Андешаи шумо дар ин маврид? Фиълан розӣ нестам, чунки ягон ҳолат нашудааст ки аз ман ягон сирри давлатиро пурсида бошанд. Ва илова бар ин ман мегӯям ки он нафароне ки дастрасӣ доранд ба сирри давлатӣ, онҳо ҳам аз ташкилотҳои хориҷӣ грант мегиранд, аз ҳисоби грантҳои ташкилотҳои хориҷӣ гонорар мегиранд ва мо дар он ҷо дар соҳаи ҳаёти ҷамъиятӣ набояд ҷосусро кобем, чунки ин нафарон умуман ба сирри давлативу ба сирри ҳарбию дигар дастрасӣ надоранд. Ва ба ғайр аз ин, илова бар ин, мо бояд аҳамият диҳем ки на фақат ҳамин нафарон гранту мегиранду, ҳамин нафарон бо лоиҳаҳо кор мекунанд. Бо лоиҳаҳо аз ҷумла мақомотҳои давлатӣ низ кор мекунанд. Пас агар ки мо ҷосусро дар байни нафароне кобем ки бо ин ё он гуна лоиҳаҳо кор мекунаду грантҳо мегирад, пас биёед дар байни онҳо низ кобем ҷосусро, чунки онҳо боз ба сирри давлатӣ, ба сирри ҳарбӣ, ба дигар намудҳои сирри давлатӣ дастрасӣ доранд дар муқоиса бо он нафароне ки тамоман дастрасӣ надоранд. Мехостам ки каме дар бораи кору фаъолияти имрӯзаи шумо гуфта бошед. Имрӯзҳо ба чӣ корҳо машғулед ва кадом лоиҳаҳоро роҳандозӣ мекунед? Алифбо бисёртар ба журналистика, ба сохтани контент бахшида шудагиаст. Барои ин аудиторияи асосиаш журналистони ҷавон мебошанд ва умуман нафароне ки дар ҳамин соҳа мехоҳанд ки ягон чизи нав аз худ кунанд. Он бисёртар ба як энциклопедия алниҳоят табдил ёфтагиаст. Дигараш лоиҳаи фактчек TJ аст ки новобаста ин ҳам ба журналистика хеле алоқамандӣ зич дорад ва дар он низ ман каму беш саҳм дорам ва ҳаракат мекунам ки то ҳол агар ягон ёрдам расад бо бачаҳо ёрдам кор кунам. Аслаш вай барои аудиторияи васеъ аст. Мо танҳо бо журналистон ҳамкорӣ мекунем дар санҷидани ин иттилоот ва дар ин ҷо каму беш гӯем хафагӣ ҳам ҳаст байни журналистон нисбати лоиҳаи фактчек TJ вақте ки мо маводҳоеро месанҷем ки дар расонаҳо он нашр гаштааст ва расонаҳои хабарӣ аз ҷумла хусусан. Аммо гап дар сари он аст ки вақте ки мо ягон иттилоотро месанҷем, мо новобаста ҳамчун объекти фактчек, яъне объекти санҷиш, на худи расонаву маводи ӯ аст, балки ягон намуди иттилоот ё изҳороте ки дар он мавод омадагиаст. Фарз кардем ки агар ягон шахси расмӣ дар интервью, дар вақти нишасти матбуотӣ ягон иттилоот медиҳаду он қобилияти санҷиш аст, яъне ягон шубҳанок аст,
ва вақте ки мо онро месанҷем мо албатта ки дарҷ мекунем қайд мекунем ки дар кадом расонаҳо нашр шудагӣ аст, аммо ин маънои онро надорад ки мо зидди он расонаҳо кор мекунем, балки ин маънои онро дорад ки мо ҳамон ягон иттилооти шубҳанокро дидем, ҳамон иттилоотро месанҷем ва барои ҳамин аудиторияи асосӣ умуман мардум хонандагон ҳастанд ки ҳамон иттилоотро аллакай гирифтагиянд, хондагиянд, истеъмол кардагиянд, агар онро ҳамчун продукт баррасӣ кунем. Ва аз ин нуқтаи назар мақсади мо он аст ки мақсади лоиҳаи фактчек дар умум маълумоти дуруст, иттилооти дуруст дар фазои иттилоотии Тоҷикистон бисёртар шавад. Ин мақсади ниҳоӣ ҳам нест. мақсади ниҳоӣ дар он аст ки вақте ки иттилооти дуруст бисёртар шуд, нафароне ки онро мехонанд дар асоси иттилооти дуруст қарори дуруст қабул карда метавонанд. Ин ҳамчун яке аз ҷузъиёти саводнокии расонаӣ аст гӯя мешавад, чунки вақте ки шумо иттилооти дуруст доред, мақсад аз доштани иттилоот нест, мақсад аз қароре ки шумо дар асоси он иттилоот қабул мекунед. Ва яке аз мақсадҳои асосии фактчекам ҳамин аст ки бо маълумоти дуруст шуморо таъмин кунем. барои шумо 24 соат оё кифоя аст? баъзе ҳолатҳое мешуд ки фикр мекардам ки шояд 24 не шояд 30 соат шавад. Баъзан ҳолатҳое буд, аммо ин мушкили камии вақт нест ба фикри ман, балки мушкили дар дуруст ҷобаҷо кардани масъалаҳои мушкилоти доштагиятон ҳал кардани он ва дуруст истифода бурда, самаранок истифода бурдани вақт аст ба фикри ман. Барои он ки аз ҳисоби хоб фарз кардем кор кардан ҳам мешавад. 4 соат хоб раведу, лекин 20 соат кор кунед, лекин организми худро шумо азоб медиҳед ва дар оянда ҳамон 4 соат камӣ мекунад ба шумо. Барои ин беҳтараш ки ҳамон 8 соат хоб равему, аз 8 соати корӣ ҳамон 8 соатро ба кор сарф кунем. аз шабакаҳои иҷтимоиву мессенҷерҳову суҳбати дӯстонаву неву ба кор. Пас вақтам мерасад ба фикри ман, агар ки дуруст онро истифода барем. тавре дар як суҳбати қаблӣ гуфтед, дар доираи боз як барномаи дигари мубодилавии сафорати Амрико ба ин кишвар сафар кардед. каме дар бораи он барнома маълумот медодед, чунки дар бораи он маълумот начандон зиёд аст. Он ҳам барнома мисоли барномаи ҷаҳони боз аст, аз кадом нуқтаи назар ки шуморо ягон кас пешниҳод мекунад. Чунки ба он низ номзадии ман дар номзадии Ҷамшед Маъруфов, сармуҳаррири кунунии FactCheck.tj ва яке аз асосгузорони ин портал аст, номзадии моро пешниҳод кардаги ҳастанд, чунки мо дар он вақт аллакай лоиҳа доштем, лоиҳаи FactCheck.tj, он кор мекард ва яке аз нафарони аввалин будем ки дар Тоҷикистон дар бораи FactCheck новбаста дар таҷриба гап зад ва барои ҳамин нафароне ки моро пешниҳод кардагианд ҳамчун номзад фикр кардаги ҳастанд, барое ки мавзӯи ҳамон сафар мавзӯаш FactCheck буд, далелсанҷӣ ва як стади тур буд ки дар доираи он ба ҳар гуна расонаҳои маҳаллие ки новобаста ба FactCheck машғул мешаванд, ба якчанд штат, ба расонаҳои хабарӣ мо ташриф овардем ва сабаб ҳамин буд ки аллакай лоиҳа доштем, аллакай як саҳми худро гузошта будем, як кор карда будем. Ва ин чиз як намуди вай буд ки барои баланд бардоштани сатҳи дониш ҷаҳонбинӣ дар ҳамин соҳа бояд ки як саҳми худро аллакай гузорад, ҳаракат кунад, ҳадди аққал ки саҳми худро гузорад. Ва албатта ягона нафаре нестам ки ба онҷо сафар кунам, шумо худатон сафар кардагӣ ҳастед ва бисёр мутахассисони ҷавон аз ҷумла аз мақомотҳои давлатӣ низ ба онҷо сафар мекунанд. Барои ин инҷа шарт нест ки маҳз дар ташкилоти ҷамъиятӣ кор кунем. Масалан дар баробари ман дар ҳамон сафаре ки ба соли 2015 рафта будем, боз якчанд нафароне буданд аз мақомотҳои давлатӣ, аз мақомоти маҳаллӣ. Барои ин инҷа муҳим аст ки ҳамон нафар худашро чӣ хел нишон бо ин ё он роҳ восита он нафарон ҳам маълум гашт ки худро нишон додаги ҳастанд, ё коре кардаги ҳастанд. дуюмаш ки ман фикр мекунам мақсад гузоштан дар кор нест ки ба Амрико сафар кунем, чунки ин як бонус аст, шояд як чизе ҳаст ки ҳамчун мақсади асосӣ набояд бошад. Мақсади асосӣ бояд якумаш ин ки шумо мехоҳед ки саҳми худро гузоред, вақти худатонро самаранок истифода баред, фоидаатон на фақат ба худатон, балки ба ҷомеа ҳам расад. дуюмаш ин ки вақте ки шумо махсусан барои сафар кор мекунед, ҳаракат мекунед ки сафар кунед, хай сафар кардед, баъд чӣ? Яъне аз он ягон хулоса намебароред аллакай. Барои шумо сафар барои сафар бошад, ягон фоида ҳам шояд ки нарасонад. ташаккури зиёд, хеле хуб гуфтед, лекин агар аз таҷрибаи худ бигӯям, вақте ки соли 2009 ман ба Амрико сафар кардам, он вақт хеле ҷавон будам ва ҳоло фикр дорам ки агар имкон мешуду ман ҳамин сафарам баъдан сурат мегирифт, шояд ман таҷрибаи бештар меомӯхтам, шояд ман бо идеяҳои бисёртар бармегаштам.
андешаи шумо чӣ гуна аст? Яъне ки агар шумо имкон медоштеду мисол ҳамин сафари шумо баъдан сурат мегирифт, чӣ чизи наверо аз худ мекардед ё бо чӣ гуна идеяҳои наве бармегаштед? ман фикр мекунам инҷо ҳамчун танга ду тараф дорад, чунки вақте ки одам дар ҷавониаш меравад ӯ боҷуръаттар аст, нотарстар аст ва шояд ки албатта ки аз призмаи таҷрибаи худаш не, лекин аз призмаи нияти васеъ кардани дониши худаш нигоҳ мекунад. Лекин вақте ки шумо аллакай таҷриба доред, шояд ки баръакс барои шумо ҳамчун як барьер шавад барои гирифтани ҳамон иттилоот, чунки мегӯяд инашро медонам, вашро медонам, ман инша кардагиам намешавад, ман инаша медонам ки ин дар ҷомеаи мо намешавад. Яке аз асоситарин чизҳое ки ҳама вақт ҳамчун баҳона истифода бурда мешавад. Барои ин шояд ки баръакс хуб аст ки дар солҳои ҷавонтар рафта гиеду ҳамон иттилоот барои шумо ҳамчун нав иттилооти нав шудагӣ аст. Ба ғайр аз ин он гуна ҳархел монеаҳо дар фикру ақидаи шумо нест ки шумо метавонед ки онро ба дурустӣ қабул кунед. Албатта ҳар як иттилооте ки қабул мекунед аз гӯем тариқи тафаккури интиқодӣ бояд ки гузараду бояд ки аз як ғалбер як элак гузарад, аммо ба ҳар ҳол вақте ки одам як таҷриба дораду аз ҳамон таҷрибаи худаш монеъ месозад, ин шояд ки баръакс бадтар бошад. дар ин ҷавони рафтан дар кор, дар ҷавони ҳама корнамоиҳоро нишон додан дар кор. ва суоли охиринам ин аст ки агар боз ҳам баргардем сари барнома ва шомил шудан ба он, аз таҷрибаи худ ба онҳое ки мехоҳанд ба ин барнома шомил шаванд ё тариқи ин барнома ба амрико сафар кунанд, чӣ тавсияҳо медиҳед? агар орзу маҳз сафар бошад, беҳтараш ба соҳаи бизнес равед, пул кор кунеду билетатон харида рафта биёед. бовар кунед, агар мақсад сафар бошад танҳо. Аммо барои чунки кори ҷамъиятӣ он қадар кори сердаромад нест ки шумо аз он маблағи зиёд кор карда тавонеду пас аз ин баъд сафар кунед. лекин як рӯз албатта ки шояд ки шумо мекунед ҳамин сафар, лекин агар ки дар ҳақиқат шумо мехоҳед ки ба ҳамон ҷамъияте ки дар гирду атрофи шумо ҳастанд, пеш аз ҳам ба падару модару ба бародарону дӯстон наздиконе ки ҳастанд, як кор кунед ки мушкилоти онҳо ҳал шавад. Пас агар аммо дар ин ҷо низ як тафаккури иқтисодӣ ҳам буданаш мумкин аст. Аз кадом нуқтаи назар? Яъне вақте ки ягон нафар мехоҳад ки ягон молу маҳсулот истеҳсол кунад, пеш аз ҳама эҳтиёҷоти ҳамон аудиторияро муайян мекунад ки дар кадом соҳа ман чӣ мол истеҳсол кунам, кадом эҳтиёҷоти онҳоро ин чиз қонеъ мегардонад. Дар ҳаёти ҷамъиятӣ ҳам чунин аст. фақат шумо мол истеҳсол намекунед барои фурӯш, балки шумо ягон лоиҳае менависед, ягон коре мекунед ки ҳамон ягон эҳтиёҷоти мардумро қонеъ мекунад, ягон мушкилоташро ҳал мекунад пеш аз ҳама. Барои ин як бор бинед, мушкилот кам нест, хусусан дар ҷомеаи мо. Барои ин ягон мушкилотеро гиред ки шумо мехоҳед ки онро ҳал кунед. Сипас бинед ки то чӣ андоза ҳамон таҷриба, дониш, экспертизаи шумо дар ҳамин соҳа кифоя аст. Кифоя набошад, хонда, омӯхта истифода бурдан дар кор. Яъне оне ки ман имрӯз намедонам ки фарз кардем чӣ гуна фактчек мекунам, агар 3-4 сол пешро гирем, маънои онро дошт ки ман набояд ки бо ин кор машғул шавам. Не, ҳаракат кардем, тренингҳоро гузаштему, ба худомӯзишӣ машғул шудем, чӣ қадар инструментҳои иловагиро омӯхтем, сипас аз паси кор шудем. Яъне агар ки ягон чиро намедонед, албатта омӯзед. Ин дуюм масъала. Ва сеюм масъала ҳаракат кардан дар кор аст ки аудиторияи васеътар аз ин чиз бархурдор шавад. Яъне вақте ки шумо мехоҳед ки фарз кардем нафақаи падаратон ё ки модаратон зиёдтар шавад, хай пул кор мекунеду ба нафақашон илова мекунед ягон 2-3 сум худатон. Лекин вақте ки шумо мегӯед ки ман мушкилоти нафақахӯронро ҳал мекунам, аллакай аудиториятон васеътар мешавад ва шумо шояд ки дар соҳаи не ин ки сиёсат, балки қабули қарор гӯем, дар он соҳа ворид шавед, қонунгузориро омӯзед ва дар ҳамин қонунгузорӣ ягон тағйирот пешниҳод кунед ки то ин ки миқдори зиёдтари нафақахӯрон аз ин чизи шумо пешниҳоди шумо бархурдор шаванду мушкилотшон ҳал шаванд. Ин ҳамчун мисол буд. дӯстони азиз, ин нашри сеюми подкасти дар орзуи амрико буд ки аз ҷониби журналистони Зира медиа омода мешавад. дар нашрҳои минбаъда низ ҳатман мо дар бораи бурду бохти барномаҳои сафорати амрико бо худи хатмкунандагони барномаҳо суҳбат хоҳем кард. нашри минбаъдаи моро ҳафтаи оянда шоми панҷшанбе соати 18:00 дар ҳама платформаҳои Зира медиа, дар ютубу инстаграм, фейсбуку телеграм пайгирӣ намоед.
мо интизори шарҳу навиштаҳои шумоем. То нашрҳои минбаъда муваффақ бошед.